Салом, тамошобинони азиз. Мо дар толори бачагонаи Китобхонаи миллии Тоҷикистон қарор дорем. Маҳфили мо маҳфили адибони навраси телевизиони Баҳористон аст, ки дар ҳамкорӣ бо Иттифоқи нависандагони Тоҷикистон баргузор мешавад. Ҳар ҳафта барои навқаламон, барои дӯстдорони адабиёт, барои онҳое ки ягон чизе эҷод кардан мехоҳанд. Ин лаҳза барои мо Дилангез аз муассисаи таълимии рақами 107 ноҳияи Рӯдакӣ як ҳикоя овардааст. Мо ҳикояро бо диққат гӯш мекунем, Дилангез мехонад, мо маслиҳат медиҳем, эрод мегирем, қабул мекунем, рад мекунем. Дилангез намеранҷад, эътироф мекунад, рад мекунад баъзе маслиҳатҳои моро ва ҳамонашро ки маъқул аст гирифта дар ҳикояш истифода мебарад, то ҳикояш хуб шавад. Таъкид мекунам, ки Дилангез дар интихобу эроди маслиҳати мо озод аст. Ин хел нест, ки Дилангез бояд ҳар чизе ки мо мегӯем дар ҳикояш ҷо диҳад. Метавонад ки рад кунад, метавонад қабул кунад. Ин аз дараҷаи донишу ақлу одобу фаросати Дилангез вобаста аст. Баъзе маслиҳатҳои мо метавонад хато ҳам бошад, лекин ин маҳфил аст, дар маҳфил ҳами мо озод ҳастем, фикри мо фикри худамонро мегӯем. Ҳатто ман ҳам метавонам хато кунам, ман ҳам метавонам ки ба Дилангез ягон маслиҳат диҳам ва Дилангез метавонад рад кунад ва қабул кунад. Хуб, гӯш мекунем. Як рӯз дар дарси забони модарӣ муаллима аз мо дар оянда чӣ касбро интихоб карданамонро пурсид. Кани, Зуҳро аз ҷоя хест. Лаббай, муаллима. Ту дар оянда чӣ шудан мехоҳӣ? Зуҳро ҷавоб дод. Муаллима, ман дар оянда духтур шудан мехоҳам. Офарин, духтарам, шин. Ҳамин хел муаллима ҳамаро як як пурсид. Ман интизор будам, ки кай навбати ман меомада бошад. Ҳамин хел баъд аз Сафина навбати ман омад. Муаллима гуфт: Дилангез, ба назди ман биё. Ман хурсандона ба назди муаллима рафтам. Муаллима пурсид: Кани, духтарам, ту дар оянда чӣ шудан мехоҳӣ? Ман шуҷоатмандона гуфтам: Муаллима, ман дар оянда кайҳонавард мешавам, ба мисли Юрий Гагарин. Муаллима яку якбора гуфт: Чаро дигар касб набуд, ки ту ин касбро интихоб кардӣ? Зеро ки хело касби душвор ҳаст. Муаллима рангу рӯи маро дида гуфт: Ҳамаи одамон як касбро дӯст доранд, дигар касбҳоро кӣ пеш мебарад? Офарин, рав, дар ҷоят нишин. Ман ба мисли мурғи пойсӯхта шудам ва дар ҷоям нишастам, гӯё ба дигар дунё рафта бошам. Намедонистам, дар осмон ҳастам ё ин ки дар замин. Худ ба худ фикр кардам: чаро муаллима ба ман чунин сухан гуфт? Ба худам гуфтам: Дилангез, ту ба мисли Юрий Гагарин нашаву ба мисли Пушкин шав. Худам аз ин сухани худ хело хурсанд шудам ва ба назди муаллима рафта гуфтам: Муаллима, ман кайҳонавард не, балки шоира мешавам. Муаллима ҳайрон шуда гуфт: Охир ту кайҳонавард мешавам гуфта будӣ ку? Не, муаллима, ман касбамро дигар кардам. Ман ба мисли Гагарин не, балки ба мисли Пушкин мешавам. Ҳа, ҳамин хел гуфтаму садои зангро шунидам. Аз муаллима пурсидам: Муаллима, ман ба берун бароям? Муаллима ҳайратзада шуда гуфт: Бале, бароед. Ман хурсандона ба берун баромадам. Вақте ки калон шудам, аз сухане ки муаллимаамон ба ман гуфта буд, хурсанд мешудам. Акнун ман ҳоло ҳам кайҳонавард ва ҳам шоира ҳастам, чунки ман агар шеър нависам, аз кайҳонавардон ҳам баландтар парвоз мекунам. Ман рӯи рост мегӯям, ки ҳикоя ба ман маъқул аст. Андак тағйирот ворид кардан дар кор. Дилангез хеле ба адабиёт наздик омад. Ҳамон вақте ки ба майдони адабиёт наздик мешавед, унҷо як ҷӯйборе ҳаст. Ҳамин болои ҷӯйбор ҷаҳида гузаштан дар кор. Барои ҷаҳида гузаштан андак ҳунару маҳорату дониш дар кор. Ҳамин Дилангез хеле ба ҳамин ҷӯйбор наздик омад, акун як ҷаҳида гузаштанаш дар кор. Ҳикояи хуб, лекин ман мехоҳам аввал фикри шуморо шунавам. Шояд ки аз ман беҳтар шумо ягон маслиҳат дода метавонед. Ки чӣ мегӯяд? Марҳамат, Ҷамила. Ҳикояи Дилангез ба ман писанд омад ва дар ин ҷо Дилангез гуфтааст, ки ҳамаро муаллима як як пурсид. Агар дар ин ҷо мегуфт, ки ҳамаро муаллима пурсид, боз яъне кӯтоҳтару хубтар мешуд. Боз гуфтааст, ки ман ба назди муаллима ифтихорона рафтам. Бо ифтихор рафтам мегуфт беҳтар шуд ва гуфтам ки ва аз муаллима пурсидам ва ба муаллима гуфтам ки ман мехоҳам шоира шавам ва боз гуфтааст ки ман муаллима ба берун равам. Гуфтааст ки муаллима ҳайратзада гуфт ки рав, дар ин ҷо хато кардааст. Ё шояд ки мегуфт ки муаллима гуфтааст ки яъне ба берун рав, дар ин ҷо гуфтааст ки муаллима ҳайратзада шуда гуфт ки ба берун рав, дар ин ҷо хато кардааст. Хуб, Дилангез ихтиёр дорад чи ба хотир гирифтиан дар куҷо чи эрод гирифт Ҷамила. Хуб, Ҷамила, ҳамин ҳикоя ба ту маъқула аст? Ҳамин чи аввал мехост ки мисли Гагарин кайҳонавард бошад, баъд хост ки мисли Пушкин шоири машҳур шавад. Дар ин ҷо фикри Дилангез якбори дигар шуд. Ҳамин барои ба назари ту аҷиб нанамуд? Барои он ки фикри дигар шавад, ягон сабаб шуданаш дар кор. Ман мехостам ба Фархор равам, лекин аз фикрам гаштаму ба ноҳияи шаҳри Туз рафтам. Ягон сабаб буданаш дар кор. Намешавад ки ман аз ними роҳ якбора ба тарафи чап гаштам ё ба тарафи рост. Шояд аз гуфтаҳои муаллимаш буд ки дар ин ҷо муаллимаш гуфтааст ки ту чи Юри Гагарине буд, ягон касб дигарро интихоб кун. Шояд аз гуфтаҳои муаллимаш бошад ки ин касбашро дигар кард ва хост шоира шавад. Ҳамин чизро яъне андак равшанӣ андохтанаш дар кор ба ҳамин масъала. Хуб, бо ки чӣ гуфтан мехоҳад? Садаф, мо марҳамат. Ба ман сараввал номи ҳикояи Дилангез писанд омад, чунки дар ин ҷо маҳз парвози кабутарро бо шеъраш инъикос намудааст. Дар ин аснод мурғи пойсӯхта, ки чунин ташбеҳ овардааст, ба ҳикояи ӯ равшание андохтааст. Номи ҳикояи Дилангез ба ман писанд омад, чунки маҳз парвози шеърро дар ҳикояаш ҷой додааст. Ҳамин шеър парвоз мекунад. Дар ягон ҷо диде ки ягон вариқи шеър парвозкунон ба осмон рафту ба ягон мактабхона даромад ва бачаҳо хонданд? Не, маҳз мазмуни шеър метавонад ки ба баландиҳо дар ҷодаи адабиёт парвоз созад. Аслан шеър парвоз ҳам мекунад, барои он ки аз як ҷо ба ҷои дигар меравад, аз як даҳан ба даҳани дигар меравад. Ҳамин чизи хуб ҳамеша дар парвоз мешавад. Ҳам сухан қудрати парвоз кардан дорад. Хуб, давом диҳед. Ба Дилангез чунин тавсия доданиам ки дар ҷумлаҳояш равшанӣ андозад, то хонанда хуб дарк карда тавонад. Ҷумлаҳои Дилангез ба ту маъқул нестанд? Не, ҷумлаҳои Дилангез ба ман маъқул аст, танҳо аз калимаҳое истифода барад ки ба ҷумлаҳои дар ҳикоя ҷой додаро равшанӣ андозад. Хуб, акнун мо чанд сухан аз Сабрина мешунавем. Ба ман он ҷои ҳикоя писанд омад ки дар хулосаи ҳикоя гуфтааст ки ман акнун метавонам ки аз кайҳонавард ҳам баландтар парвоз кунам. Аслан дар ин ҳикоя аслан гап дар бораи касб меравад. Ман маслиҳат интихоби касб интихоби касб меравад. Ман маслиҳат медодам ки номи ҳикояашро иваз кунад. Чӣ кунад масалан? Интихоби касб. Интихоби касб. Ҳамин парвози сухан ё парвози шеър ё парвоз агар монад хуб нест, барои он ки ҳам Гагарин парвоз мекунад, ҳам шеър, шоир парвоз мекунад. Бисёр ҷолиби Дилангезро ту ба хотир гирифта таъкид кардӣ. Гуфтааст ки ман шоира шудам ва аз Гагарин ҳам баландтар парвоз мекунам. Ташаккур, Сабрина. Маслиҳатҳои Сабринаро ҳам ба хотир гирифта Дилангез ҳикояи худро ислоҳ кун. Ман ҳам ду-се маслиҳат дода мехоҳам ба Дилангез. Бибинед, бачаҳо касб интихоб менанд. Яке мегӯяд ки ман Гагарин шудан мехоҳам, яке мегӯяд ки ман Пушкин шудан мехоҳам. Ҳамин агар ҳамин тартибро агар давом диҳем, боз чанд одами машҳури дигарро Дилангез дар ҳамин ҳикоя номашонро орад. Гагарин гуфта кайҳонаварро дар назар дорад, Пушкин гуфта шеърро ва боз чанд касби дигар одами машҳур ва касби онҳоро баъд гирифта дар ҳикоя ҷо диҳеду баъд дар охир гӯяд ки хуб, муаллим мепурсад ки чи Дилангез, ту кӣ шудан мехоҳӣ? Дилангез мегӯяд ки ман Гагарин шудан мехоҳам. Толиб, кӣ шудан мехоҳӣ? Толиб гӯяд, ки ман Пушкин шудан мехоҳам. Бо як нафари дигарро мепурсад, ки ту кӣ шудан мехоҳӣ? Ман Далер Назаров шудан мехоҳам. Боз як каси дигарро мепурсанд, ки ту кӣ шудан мехоҳӣ? Мегӯяд, ки ман Зафар Нозимов шудан мехоҳам ва ғайра ва ҳоказо. Бибинед, одамони машҳури кишвари худамонро ҳам бояд дар ҳамин ҳикояҳои худ ҷо диҳем. Ва дар охир муаллим аз Сарвиноз мепурсад, ки Сарвиноз, ту кӣ шудан мехоҳӣ? Сарвиноз хеста гӯяд, ки ман Сарвиноз шудан мехоҳам. Яъне ман одаме шудан мехоҳам, ки оянда мардум хоҳанд, ки ба ман тақлид кунанд, яъне номи маро ҳам гиранд. Фаҳмиде? Гагарин шудан дар кор ҳаст. Албатта, мисли Гагарин обрӯ ёфтан бисёр хуб аст, лекин дар ҷодии тақлид одам дуру дароз ба мақсад намерасад. Ман бояд Азизи Азиз бошам, ин Толиб бошад, ту Ҷамила бояд бошӣ. Фаҳмидед? Ҳамин хел ҳар кас бояд касби худ ва номи худашро машҳур кунад. Вақте номи шумо машҳур мешавад, ки дар касбатон устод шавед, ҳунарманд шавед, нотарс, далер, бинокор ва ғайра ва ҳоказо, он вақт шумо чӣ мешавед? Баъд машҳур мешавед. Ин як ҳикоя аст. Дар ҳикояи дилангез боз як мавзӯъ ҳаст. Яъне вай мехоҳад, ки кайҳонавард бошад, лекин баъд фикрашро дигар карда шоир мешавад. Баъд дар охир ҳам кайҳонавард шудан мехоҳад ва ҳам шоир шудан мехоҳад. Ва мепурсанд, ки барои чӣ ту ҳам кайҳонавард шудан мехоҳӣ ва ҳам шоир? Гӯяд, ки барои он ки шоир аз кайҳонавард баландтар ва дуртар ва зиёдтар парвоз мекунад. Ҳамин ду ҳикояро метавонад, ки аз ҳар дуҳаш ҳам ҳикоя созад. Гумон мекунам, ки агар мавзӯи аввалро истифода мебурд, бо беҳтар мешуд. Ба ҳар ҳол, ҳикояи дилангез хуб аст. Мо дар охир ба Дилангез сухан медиҳем. Шояд ягон чӣ гуфтан мехоҳад, ягон гапи дигари муҳим дорад. Ман ба маслиҳати дӯстонам розӣ ҳастам. Ба онҳо ташаккур мегӯям, ки ҳикояи маро хело ҷолиб карданд. Ва ҳикояро албатта таҳрир мекунӣ ҳам, баъд ба мо пешниҳод мекунӣ. Мо боз бори дигар мебинем, мехонем ва маслиҳат медиҳем, ки ман бовар дорам, ҳикояи хуб мешавад, агар Дилангез дар вақти таътил аз таҳти дил хонаду хонаду хонад, донаду донаду донад ва ҳикояи худашро ислоҳ кунад. Тамошобинони азиз, мо ба Дилангез муваффақиятҳои эҷодӣ орзу мекунем ва умед дорем, ки Дилангез барои мо ҳикояҳои дилангез пешниҳод мекунад. Саломат бошед то маҳфили дигар.